дар мавзӯи тарзи калон кардани узви мардонагӣ суҳбат мекунем. Занако лаб калон мекунад, мардако Дигар чиз. Средний аз 9 то 12. ака марҷон қариб ки 99% ситуациое ки связаны қати мардонагӣ, проблемаи мардонагӣ, дарози, ғафси, каҷ буданаш, нахестанаш мо дар клиника Евромед алҳамдулилло тавбат карда метавонем. Барои ҳамин касе ки подкасти моро гӯш мекунад, смело метавонед ба клиникаи мо муроҷиат кунед. мо ҳама вақт тайёр ҳастем барои кӯмак. Кадом усулҳое ҳаст Яқубҷон ки дар ҳақиқат исбот шудагӣ аст ки узви мардонаро мешавад дароз карда? 14 худаш вот анемика ҳаст, да? 14 это нормально явление. Дарозияш муҳимтар аст ё ин ки ғафсияш? дӯстони азиз, имрӯз яъне 25 майи соли 2025 вебинари мо дар мавзӯи тест тамомкунӣ сар шуд ва то охири моҳи июн давом мекунад. дар вебинар ман тамоми роҳҳои дарозкунии вақти алоқаи ҷинсиро ба шумо мефаҳмонам, чӣ бедору ва чӣ бодору. ҳар чизе ки ман дар вебинар мефаҳмонам, агар инро иҷро кунед, боварии комил дорам ки алоқаи шумо то 15-20 дақиқа ҳатто дароз мешавад. вебинар дар телеграми ман мегузарад. барои иштирок кардан ба рақами телеграме ки рӯи экран мебинед нависед ва шуморо номнавис мекунам. алоқаи ҷинсият аз 3 дақиқа кам аст, пас вебинар барои шумо аст. дар мавзӯи тест тамомкунӣ ва 20 роҳи дарозкунии вақти алоқаи ҷинсӣ бедору ва бодору. хуб, чӣ хеле ки фаҳмидед, дар ин вебинар дӯстони азиз ман барои шумо 20 роҳеро мефаҳмонам ки шумо агар онро истифода кунед, ман боварӣ комил дорам ки алоқаи ҷинсии шумо аз 10-15 дақиқа ҳатто зиёд давом мекунад. ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азиф ҳастам, директори клиникаи Евромед. имрӯз дар подкаст бениҳоят мавзӯи муҳимро баррасӣ мекунем. дар мавзӯи тарзи калон кардани узви мардонагӣ суҳбат мекунем, дар бораи он ки бояд калон кунӣ ё ин ки не, бояд ҳаҷм чӣ қадар бошад ва мавзӯи бениҳоят ҷолиб мешавад. дӯстони азиз, шумо бисёри баъд суол кардед дар ҳамин мавзӯъ. барои ҳамин ман ду меҳмон, ду духтури навбатии клиникаи Евромедро даъват кардагӣ ҳастам барои подкаст. якум Маҳмадшоев Яқубҷон Аҳлидинович, роҳбари шуъбаи урологии клиникаи Евромед ва духтури нави клиникаи Евромед ки аз Федератсияи Русия ин касам омадагӣ ҳастанд, Муъминов Бахтиёр Разоқович. ва як чизи муҳимро мехоҳам пеш аз шуруи мавзӯъ қайд кунам ки ҳар духтурон дар Федератсияи Русия кор фаъолият кардагӣ ҳастанд. барои ҳамин шояд дар вақти подкаст ягон калимаҳои русӣ ё ин ки ягон ҷумлаҳои русӣ шаванд, вале мо кӯшиш мекунем ки ба забони тоҷикӣ ва фаҳмо суҳбат кунем. мақсади подкаст дӯстони азиз ин аст ки ба шумо фаҳмо бошад. хуб дӯстони азиз, ҳамкорони азиз, хушомадед ба подкасти мо. якумин суоле ки ман мехостам аз меҳмонону духтурон пурсам, ин оиди ҳаҷми узви мардонагӣ аст. бисёр суол мекунам. Бахтиёрҷон мегӯяд ки акай Умар, ҳамин узви мардонагии ман масалан 13 аст, 14 сантиметр аст, окружностиш фалонқа аст. ҳамин дар байни мардуми тоҷик бояд чанд бошад? аз ҳама хурдаш дар назар дорам средний, яъне дар ҳолати миёна бояд чӣ қадар бошад ва кай мо мегӯем ки хурд аст ва баъдан мегӯем чӣ кор кардан. Салому алейкум дӯстон, ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд ба даъвати подкаст. акр дар халқимон муддати якним моҳе ки ман дар ватан баргаштам аз хориҷ аз шаҳри Москав, аҳамият додам ки ҳамин чизи халқи мора, халқи тоҷико чаш микропенис мегӯянд, ай 7,5 боло бошад, это норма считается, да. Это считается до 11 норма ҳаст. аз 7,5 вақти хурд бошад ин беморӣ аст. хурд бошад ин беморӣ аст. бахши дар вақти фаъол буданаш ё ки дар вақти мисол фаъол буданаш, дар вақти фаъол буданаш аз 7,5 поён бошад, это уже микропенис считается. пениси майда, да, мисол это патология аст. аз 7,5 боло это уже норма считается. средний чанқа бояд бошад? Средний аз 9 то 12 бояд бошад, это средний считается. а ғафсиш? ғафсиш 8 сантиметр аст. Вот мы пешаи ми ғафс кардани узви мардона, мо специально пешаи ҷарроҳӣ кардан мо линейка қати чӣ мекунем, хатман и до операция мекунем, чен мекунем, баъди операция бо чен мекунем. чӣ хел бояд мо чен кунем, чтобы дуруст показателёш дуруст шаванд? Мардонагӣ, узви мардонагӣ вақти бедор буданда ҳаст ҳами устухони лонное сочленение мегӯяд здесь. яъне вақти бедор шуданда ҳаминҷаш измилият мекунад, як хел чиш ҳаст ки 1,5-2 сантиметр даруни равған аст. барои 1 сантиметр ё 2 сантиметр максимально сколько возможно ҳамон линейкаро дарун вай кардан дар кор. зеркада бад мы мерим то головки, да, то головки полу член. саволе ки бисёр метиҳанд, мегӯяд ки аз ҳар мардум фарқ мекунад.
масалан мегӯяд аз дигар баъз давлатҳо ҳаҷман калон ҳастанд нисбати мардуми осиёи марказӣ тоҷикон узбекҳо ва ё баъзеаш мегӯяд хурдтар ҳастанд аз мардуми осиёи миёна аз тоҷикҳо бояд норма яъне аз дигар давлатҳо фарқ мекунад бале пеш аз подкаст ман камтар тайёрӣ дидам ҳаст клинические исследования гузаштагӣ буд аз журнале New York Post дар он ҷо дар тамоми давлатҳо зиёда аз 1000 мардака гирифтагӣ ҳастанд ҳамин чен кардагиан мардонагишон ҳозир ман инҷа шумода мегӯм лидерда республика Конго дарозии мардонагишон 17.9 сантиметр аст то есть беҳад калон аст баъд меравад Эквадор 17.6 сантиметр ғавсияш 13.4 Гана 17.3 ай франсузо 16.01 сантиметр ва ғавсиш 13.6 Соединённые Штаты Америко 14.1 сантиметр, ғавсияш 12.2. Федерация Русия дарозияш 13.2 ва ғавсияш 11.4. Казахстан 12.5. Дальше меравад Тоҷикистон 12.2. Ҳиндустон 11.6. Таиланд 9.4. чӣ хеле ки мо медонем пеш аз мардонагиро ғавз кардан мо дар беморомон сантиметр мекунем ғавзиша у нас средний агар аҳамият дода бошед 7.5-8 да и баъд аз доруро ворид кардан гиалуроновая кислота мо аҳамият метиҳем ки қариб 14 шудагӣ 13.5-14 мисли Эквадор то есть идеальный ҳама дар статистически дар ҷаҳон ғавз чанд қайст мо тамомичен ғавз мекунем. Хуб Яқубҷон ҳар давлатое ки гуфтем фарқият дорад яъне ҳаҷман ино чӣ хел чен мекунанд яъне ҳамаямон мардуро ҷамъ мекунанд чен мекунанд чӣ хел мекунанд мисол центр урологический центр мисол дар республика Конго мегӯяд ки ташхис роҳбаршон мегӯяд клинические исследования бо муайян мекунем ки дар дарозии мардонагии давлати мо средниш чанд аст баъд ҳамон мисол специалист шиштагӣ ҳастанд мардум мебиёнд осмотр мекунад средний размерш измеряд мекунад записывает мисол 2000 одама менависанд дигар давлатда файрод мекунад мегӯяд клинические исследования бояд мо гузарем биё ҷамъ мекунем ҳаминқадар мардака ку бинем и ҳамаи давлатҳо дар ҳамин клинические исследования гузаштагӣ ҳастанд барои банам список мешавад дар средниша мегиранд муайян мекунанд менависанд. як чизи муҳим мехоҳам ҳаминҷа қайд кунам дӯстони азиз ки мо инҷа гуфтасем аз средний бояд масалан 12.2 бошад лекин маъноеро надорад ки шумо бояд 12.2 бошад яки масалан 11 бошад шумо бемор ҳастед не чӣ хеле ки гуфтем то 7.5 ягон мушкилӣ нест агар 7.5 паст бошад мо микропенис мегӯем 9 бошадам ва дуруст кор кунад шумо тестамокӣ надошта бошед эректилная дисфунксия надошта бошед ягон мушкил нест тамоми занҳое ки ҳамин занҳои тоҷик ҳамаш розӣ мешаванд бисёриҳо мебиёянд узи мардонагишон ҳатто калонам бошад кор намекунад ё ки тест намекунад ин ягон маъно надорад смысл ба қавле надорад барои агар майдаам бошаду кор кунад масалан 12 ё ин ки 11 муҳим ин аст барои бисёр беморон барои барқарор кардани ҳамин мушкилӣ мебиёянд мегӯяд ки ман қонеъ наметавонам карда аз сабаби ҳаҷм ваъдан мепурсем аз сабаби ҳаҷм не аз сабаби ки тези бад том мекунад ё ин ки ранgi экуляция дорад ё эректилная дисфунксия дорад пурра таранг намешавад. саволе ки бениҳоят зиёд аз ман мепурсанд ҳатто бисёр блогерон аз ин чиз истифода мекунанд апрос мегзаронанд дар кӯча аз занҳои рус пурсида дар амрико ҳам мегӯяд ки ҳаҷман бояд яъне узи мардона дарозияш муҳимтар аст ё ин ки ғавсияш. Хуб Ахтиёрҷон ба фикри шумо аз нигоҳи тиб кадомаш муҳимтар аст? Аз нигоҳи тиб основной муҳимтараш ғавсияш барое ки занако эрогена ки вақте ки ҳаловат мебаранд у них от 3 сантиметров начинается аз 3 сантиметр то 7-8 мисол аяр одам мархел но максимум то 10 сантиметр вай мекунад аз 3 то 10 ҳамин ки ҷои ҳаловатбарии маҳбали зан бале ҳамин чиза ман мехоҳам фаҳмам дар байни мардуми мо барои чӣ ҳамин фикрҳои калон кардани узи мардона бисёр паҳн шуда истодааст барои чӣ бисёриҳо аз ҳамин чиз розӣ нестанд худошон барои мегӯяд ки мардонагии ман майда аст ҳарчанд мебиёяд хурд нест ҳатто калон аз ҳамун гӯем средний размер калон аст лекин розӣ нест барои чӣ ба фикри ман ҳозир дар интернет бисёр сайтҳое ҳастанд ки видеои порнографические
загружат мекунанд одамо дар он ҷо моделҳоро интихоб мекунанд мисол ҳастанд ва ё бо кастинг мегзаранд мисол объявление доранд актёрро мебиёянд я мисол ҷамъ мешад 50 нафар мард ва мекаша либосоша ба интихоб мекунанд мардонаги ин кас инқадар ҳама да калонша мегирад мега вот это актёр это модель мардонагиша ҳама да калонтара яке вақте ки одамо мебинанд аму кинора фикр мекунанд ки ҳама бояд ами хел бошад лекин не ин вай модель аст вай мумкин чим чӣ коро кардаги аст қати мардонагиш чим чӣ уколо кардаги аст ки мардонагиш қадар калон шудаги аст мисол либо да генетически мумкин республика Конго бошад вай 18 сантиметр 17 республика Конго и дар вақти фаъолбуданша мисол аз республика Конго ин среднестатистически 17 агар мисол калон ша биге мумкин вай 24 сантиметр бошад ам хели актёра вай мебинад хол мекунад ана мо тоҷикем ай мо ам бод ам хел бошад не шумо мо якмош генетически тоҷик мардонагишон калон нестанд ба фикри ман бисёртар ам хеле филмҳоро тамошо мекунанд и у них такой психологический такой упадок да бигем самооценкашон бале комплекс пайдо мекунанд яке аз зарарҳои тамошои порно ман навор кардагӣ будам ҳамин аст ки ҳамин мебинанд яъне худаша комплекс пайдо мекунад ки ман хеле набудам значит ягон мушкилӣ дорад ҳарчанд мебиёяд ягон мушкилӣ надорад бисёри онҳо шахсҳое ҳастанд ки ози оиладор нестанд касе ки оиладор мешавад ва ягон мушкилӣ намешавад яъне эректилная дисфунксия надорад ё ин ки ранняя эякулятсия надорад ва зиндагиш хуб рафтаистад дигар ягон мушкилӣ намешавад ягон касе ки бо ягон нафари бегона дар федератсияи русия ягон ҷо мекунад яке гуфтагӣ бошад агар ҳамон ки аз ту ин хел аст тамом дигар боварикунондан ба онҳо ки ту хуби ягон мушкилӣ надорӣ бениҳоят қин аст хуб дар кадом ҳолат показание дорад барои калон кардан узви мардона ва дар клиникаи Евромед мо ғафскунии узви мардонаро мекунем дар кадом ҳолат дар ҳолате ки мисол аз 7 сантиметр ғафсияш ленга кардем бориктар бошад хурд бошад кунем мешавад мисол бо як чизе ҳаст ки мо нафақат вақте ки ғафс карданда мо ғафс мекунем мы при этом чиши зудинзолиро мы еще притупляем вот барои ки ҳамин вақте ки скажем так у него семиизвержение быстрое тестамкунӣ дорад и удлиняется сам процесс алоқаи ҷинсӣ дарозтар мешавад то чанд қадар ғафс карда мешавад ва чӣ истифода мекунед ҳангоми ғафс кардан мо гиалуронка полимолочная кислота истифода мекунем аз ширкати кадом фирма бисёртар худат истифода мебаред кадом аз фирма аз давлати Швейцария фирмаи Хаймакс ҳамон истифода мебарем исключительно европейские препараты по рекомендациям ассоциация урологии Европа дар муддати чанд сол шуд ки именно ҳамин препаратро истифода мебаред дар муддати 4 сол шуд 4 сол ягон осложнение ба монанди олеогранулема як чизе аст ки мисол вақте ки ягон дору ворид мекунӣ таги пӯсти мардонагӣ там хеле сахт мешавад дигар варам мекунад сурхӣ мекунад ам хеле мешавад ҳам хеле ба монанди ҳам хеле осложнениҳо дидагӣ будӣ ё набудӣ дар давоми 4 соле ки ту ҳамин чиза истифода мебарӣ вақте ки худам истифода мебурдам шукрнаи худо дар муддати 4 сол ягонта набуд леки ҳамроҳе ки бародарое ки ҳамкасбо дар шаҳри Москва мекарданд дидагӣ будам ки гранулема ҳаст леки дар практикаи личной ини худам набуд аз ҳамин дору олеогранулема буд ки аз дигар мисол вазелин ё ки филлер истифода мебурдам исключительно филлер бурдагӣ будам сифаташ паст барои ҳамин на основаи филлера я могу хулоса агар бояд аз ҳама сифати хубша интихоб кард европейские качества чтобы осложнения нашавад бемор мебиёяд пеши шумо бахтиёрҷон мегӯяд ки узви мардонагӣ ман окружностиш яъне гирдаш 8 сантиметр аст ё 7.5 аст мехоҳад калон кунад кадом этапҳоро мегзарад ва чӣ қадар мешавад калон карда дар ҳамин ҳолатҳо этап яъне психиатр ҳам ягон бор мебинад шояд худатон ягон бор суҳбат мекунед мегӯед ки ака шумо хуб аст ягон мушкилӣ нест ва агар шуморо масалан маҷбур кунад шумо мекунед кадом ҳолатҳода бисёр вақт мешавад аки ина беморо меояд ман худам качо консультация мебинам ки ай 8 боло даже ҳастанд ки беморое ки омадан даже 10 сантиметр будан ғафсияш ман гуфтам ака ҳама со проблем нет это нормальное явление мисол чизаст хуб то чанд қадар ғафс карда мешавад масалан 8 агар омад 8 бошад там зиёд 14 чанд миллилитр мисол мо дору ворид мекунем ки аз 8 то 14 мешавад хеле ки мо медонем як молекулаи гиалуроновой кислота 2 молекулаи обро ба худ ҷалб мекунад бо ғафстар мешавад и боз зависит мекунад ки аз дарозиш
дарози мардон аз арозишам фарқият мекунад ки агар ки боша стандарт бигем 12 сантиметр буд средний гирем хеле вақти тарангиаш дада узи мардонаги в таком случае где-то 20 твой мекунем минимум 20 миллилитр мо вадит мекунем гиалуроновая кислота душ-шприц получается душ-шприц бисёри ҳам беморие ки мебиям баъдан 100% розӣ ҳастанд ё ки ҳастанд болатое ки мегӯяд ка не бо калонушка ҳарчанд ин савол барои чӣ медиҳам барое ки ман дар практикаи худам пеш равған истифода мебурдем яъне жири ҳамун шиками беморро мегирифтем ва барои калон кардани липофилинг мекардем будан ҳолатое ки мо масалан 8 то 13 14 мекардем меомад мегуфт ки ака ман розӣ нестам мехоҳам бо калон кунам дар ин ҳолат ин ҷарроҳӣ бениҳоят ҷарроҳии калон буда аз шумо чӣ хел аст бисёре онҳо мебиёянд розӣ ҳастанд ё ҳастанд ҳолатое ки мегӯянд ака ман мехоҳам боз ва шумо мегӯед ки не басай не пешай кардан ман консультатсияро мегзаронам ки мемкунам ғавсияш узи мардона ғавс мешавад баъд айвай мисол уже мумкин аст это уже психологический фактор мегӯяд ина психологический фактор это уже как бы баъди ҳамин 14 дига калон шуда уже ходячий колбаса ягон смыслам надорад смыслам нест то уже худаш идеально ғавс ғавс идеально 14 сантиметр худаш ғавс 14 худаш вот анемика ҳаст да 14 это нормальное явление ба ҳар ҳол ҳастанд ҳолатое ки мегӯяд ки калон кунед ҳарчанд 14 кардаги ҳастӣ мебиёяд мегӯяд ки ака ман мехоҳам бо калон кунам баъдан шумо мефаҳмед ки не дар кор нест бисёр ба хотире ки ман дидагӣ ҳастам ҳамин чиза барои ин пурсидам дар практикаи худам баъдан мо ҳамин липофилинга тамом кардем баҳс кардем ба хотире ки алтернативаи беҳтару хубтар биромад ва бисёр суол метиҳанд ки акаи бахтиёр мегӯяд ҳамин ман липофилинг мекунам ё ки ман дар липофилинг медонам баъди чанд моҳ гум мешавад бо хурд мешавад дар ҳолати гиалуронка чанд вақт пас бо узви мардона бо хурд мешавад майда мешавад меравад это зависит от темперамента мардак мисол чихе ки мумкин гушнаву голодный будем хе точкиш категирем а если у него ежедневно да ҳар рӯза 3-4 маротиба алоқаи ҷинсӣ дорад ва 1 сол мебарад хеле касалоба 1 сол мебарад ҳастанд ки более такой пассивный образ жизни ведет, да, хеле бемалол, спокойный, где-то 2 сол мебарад, максимум 2 сол мебарад. Ин аз сифати ҳамон худи ҳамон гиалуронка вобастагӣ дорад. Бале, ҳамон максимально 2 сол мебарад. Баъд як суоли дигар мекунанд, Ёқуб, шумо ҳам дар ин оператсия иштирок кардаги ҳастед, дидаги ҳастед, мегӯяд ки ака ба ягон зарар надорад. ба мардонагӣ махсус намекунад, баъд фалон намекунад. Ягон зарар дорад? Не, ба мардонагӣ умуман ягон зарар надорад. Конечно же, ин вобастагӣ дорад аз ҳамон хирурги ки доруро ворид мекунад. Ҳангоми ягон чиза ворид кардан бояд специалист навык доштагӣ бошад. Мабодо дар ягон раги хун нарасад, артерияи мардонагӣ ворид накунад, вале ки ин осложнение худша дорад. Барои ин процедураро бояд опытный врач, который кардаги аст, якчанд маротиба кардаги аст, пеш ҳамон бояд муроҷиат кард. Баъдан дар дигар чиз зарар намекунад, масалан сахтиша суст намекунад, эрексия умуман ба мардонагиро таранг шуданаш, суст шуданаш умуман дахл надорад. Ин таги пӯст аст ва гиалуронка ва гардиши хун ягон рол бозӣ намекунад. Барои чӣ мегӯям? Ба хотире ки гиалуроновая кислота кунем, агар масалан чанд грамм бошад узи мардона, баъдан чанд грамм дигар бо гиалуронка шавад, бардоштани он қин мешавад. Хуб, кстати, ҳамин гиалуроновая кислота дар косметология истифода мебаранд, да? Бале, барои калон кардани лаб истифода мебаранд, фақат унҷа молекулаош миллилитраш фарқ мекунад, дар 1 миллилитр чанд миллиграмм бояд бошад, фарқ мекунад. Дар ҳолати калон кардани узи мардона аз 20 истифода мешавад, 20-25 ҳамин хел истифода мешавад. Занако лаб калон мекунад, мардако? Дигар чиз. Хуб, як чизи дигар дар Федератсияи Русия ки кор мекардем, дар он ҷо ин чиз дар ҳақиқат дорад. ҳар ҳафта 2 нафар олеогранулема, чиз гуфтем олеогранулема, яъни осложнение ҳангоми ғавз кардани мардонагӣ, дар он ҷо цигано буданд, як қабилаи цигано дар он ҷо. ҳар ҳафта 2 нафари олеогранулема қати мебиёмад. онҳо дар ҷои гиалуронка вазелин ворид мекарданд таги пӯст. Ва вазелин сахт мешид, баъд сурх мешид, ҳамин хеле дига ягон кор карда мешид. Дар ин ҳолатҳо мо мегирифтем ҳамин пӯсти гирди мардонагӣ полностью мебуридем. Мардонагиро дури мояҳо да ҷо мекардем, як 6 моҳ мегашт, баъд 6 моҳ пас мебиёд, дуюм этап пластикаш мекардем, аз пӯсти мояҳо пӯсти мардонагӣ создаёт мекардем. Баъд зиндагишон хуб мешад. Барои чӣ гуфтестам ки процедура бояд строго под контролем духтури опытный бояд карда шавад. Бале, баъдан боз ҳастанд одамое ки вазелин истифода мекунанд, папаверин истифода мекунанд. Баъзе ҳолатҳои бемории омодагӣ ҳастанд ки дар дохили ҳамон узи мардонааш таги пӯсташда баъзе
дигар ашёҳорам муҳра шарики шарик гирди ами сараки мардонаги аст мисол такжда пуст аст ами гирди ами пустда шарик вори дохил мекардан и всё типа якаби занака как будто возбуждат мекунад дури маҳабалша баъдан мебиёд баъд мо мегирем ҷа бильярд бозӣ мекунем яке аз саволое ки бениҳоят зиёди баъд мепурсам мегӯяд ки ака ман бояд кунам ё ки не ман мехоҳам инҷо як чизи муҳима нақл яъне фаҳмонам дӯстони азиз ки дар 99% ҳолатҳо барои шумо дар кор нест яъне мақсади подкаст кардани мо ин агитатсияи калон кардани узи мардона нест яъне барои мо 99% ҳолата ба бемор мо мефаҳмонем ва метавонем бовар кунонем ки барои шумо ака ҳамин чиз дар кор нест дар ҳолате мешавад ки бемор хоҳӣ нахоҳӣ психиатрам меравад дигар ҷоям меравад мегӯяд ки не ака кардан накор аст ё ки ман меравам дар ӯзбекистон мекунам ё ки фалон ҷо гиред ҳамин кори мана буд кунед баъдан мо маҷбур мешавем мегӯем хайр майлаш кори шуморо мо буд мекунем вале баъдан мефаҳмонем ки пас аз 1 сол 1.5 сол шояд бо узи мардона боз ҳамун ҳаҷми пешинаша мегирад шумо маҷбур мешавед ки бори дигар кунед бемороне мебиёд ки мегӯяд ки эректилная дисфунксия дорам заифи мардона дорам ва мехоҳам бо уталшинӣ кунам шумо этап чӣ хел мегзарад якум эректилная дисфунксияшо бартараф мекунед ё ки як бора ҳардуша мекунед чӣ хел мегзарад этапи табобатиш мо як бора хеле беморо ҳастанд мо як бора чӣ мегӯяд як тирқати ду мо мекунем ҳам ғафс мекунем ҳам чиша табобат мекунем эректилная дисфунксия пеши вай кардан мо нафақат аз табобати вай сар мекунем медикаментозна терапия сар мекунем медикаментозна терапия мебинем ки агар баъди медикаментозна терапия инъекционна терапия бо ҳаст вакуумна терапия мегӯд агар ваё мебинем ки уже бессмысленно фойданок нест тогда мы идём последний этап уже чизи табобати фалопротезирования мегӯд хоб ҳозир ин мавзӯъ суҳбат мекунем дӯстони азиз то ҳамин вақт мо дар мавзӯи ғафз кардани узи мардона суҳбат кардем боз бениҳоят зиёд суол мекунанд дар бораи дароз кардани узи мардона кадом усулҳое ҳастанд ёқуб ҷон ки дар ҳақиқат исбот шудагӣ аст ки узи мардонаро мешавад дароз карда ва кадомаша кунанд беморо накунанд ҳамин масъаларо якбор равшан с точки зрения тип лигаментотомия вақте ки мардонаги дарознокиш кам аст ҳастанд связкае ки мардонагиро поддерживат мекунад ҳангоме ки мисол мардонаги хуб аст таранг мешавад ҳамин связкае ҳасте ки мардонагиро ихел меқапад вақте ки мо ҳамин связкаро мебурем дарознокии мардонаги то 1-2 сантиметр дароз мешавад лекин дигар вақти эрексияда ихел чуқла мешаваду доимо кашола не ки таранг аст рости гап ягон бемор да ман чиза тавсия наметиҳам барое ки бо метавонад аз навами связка часпаду мисол обратно втягиваться меша бо майда боз хурд мешавад дуюм чизаш бо ҳастанд аппаратҳои экстендер специални аппарат ҳастанд фиксировать мекунад мардонагиро доим кашида меистад лекин ин аппарата муддати тӯлонӣ то 1 сол то 1.5 сол даже чӣ мекунад ваям 1.5 сантиметр то 2 сантиметр максимум дароз мешавад лекин бо метавонад аз нав бо хурд шавад хулоса эффектный чтобы 100% ҳам бемор был доволен ҳам духтур доволен шавад ҳамин результат қати хеле методо нестанд барои масъалаи дароз кардан лекин бу аз нигоҳи тип чӣ хел ки мо пеш гуфтем дароз буданаш муҳим нест муҳим ғафз буданаш зиёди баъд оиди ҳамин дарозиш дар ҳақиқат суол мекунанд на оиди ғафзияш бисёр беморро мебиёяд мегӯяд ман яъне мехоҳам узи мардонагиам дароз кунам ҳарчанд мебинем мегӯем ки ягон мушкилӣ надорад бениҳоят бовар кунед чандин маротиба дар комментария менависад дар директ ҳам менависад мегӯям бародари азиз чанд аст мегӯяд 12 13 ё 11 барои шумо дар кор нест ҳамин чиз баъдан ҳамин бовар кунед дар комментария ҳам ҳатто менависанд ки ака барои ман кӯмак кунед хуб дӯстони азиз хулас ҳамин ҷароие ки ҳастанд барои калон кардани узи мардона барои шумо тавсия намедиҳем барои ғафз карданаш ҳастанд ҳолатҳое ки барои шумо агар показания бошад яъне европейская ассоциация урологов барои ғафз кардани узи мардона ягон чи ҳам вай намекунад баъд як роҳи дигаам барои дароз кардани узи мардона ҳаст дӯстони азиз мо қити маҳмадшофи ёқубҷон бисёр кардаги ҳастем ҷароиеро ҳангоми эректилная дисфунксия тяжелой степени яъне вазнин ҳолате ки узи мардона дигар намехезад мо протез мегузорем ва ҳангоми протез гузоштан то 2 сантиметр ҳатто зиёдтар мардонагии узваш яъне дарозияш дароз мешавад ҳатто дар ғафзияш ҳам ёқубҷон аҳамият дода бошед кӯмак мекунад охирон беморе ки карда будем 40 чанд сола буд сахарный диабет дошт яъне бемори қанд дошт мо кардем яъне протез гузоштем ҳам дароз шуд ва ҳам яъне ғафзияш калон шуд лекин кадом вақт мо протез мегузорем дӯстони азиз вақте ки эректилная дисфунксия яъне ки узи мардона умуман дигар кор намекунад мо вакуумный помпа мекунем инъекционный терапия аст барои худи узи мардона мекунем ягон чи ёрдам намекунад доруҳо баъдан
мо ба фалопротезирование яъне протез мегузорем ва дар подкасти пешина оиди протез мо маълумот додагӣ будем ва кадомеда агар интереса бошад ман ссилкаи подкаст дар бораи ҳамин чизро дар бораи фалопротезро дар поёни ҳамин аввор мегузорам. бисёр чизое ки мо дар бораи ғафсии мардонагӣ суҳбат кардем, дар бораи дарозӣ суҳбат кардем, ҳастанд беморие ки влият мекунанд дар развитияи ҳамин дарознокии мардонагӣ, ғафсии мардонагӣ. Барои ҳамин бисёр падару модарон бояд аҳамият бидиҳанд ба писарчаҳошон ки мисол чӣ хел узи мардонагишон калон шуда истодааст, нашуда истодааст, барое ки ҳастанд бемории генетикӣ ба монанди синдром Клайнфельтера, синдром Дауна ва дигар синдромҳое ки генетически заболевания ки дар он ҷо гипоганадизм дида мешавад. Гипоганадизм ҳолате аст ки гормони тестостерон дар ҳамон одам вырабатывать намешавад ва тамоми темаҳои андрологические ки мо суҳбат мекунем, вот мо мерем всё опирается тестостерон, мерем всё опирается тестостерон. Вақте ки дар допубертатный возраст норастоии тестостерон ҳаст, понятно, что за счёт чӣ мардонагӣ калон мешавад? За счёт выработки тестостерона. Мард тестостерон ҳосил мешавад и ҳамин вақте ки тестостерон ҳосил шид, мардонагӣ органи мишени тестостерон, тухмои мард, ҳамун писарча реагировать мекунад и ҳамин мардонагӣ ҳам дароз мешавад, ҳам тухмош калон мешавад. Барои ин падару модарон до пубертатный, до половое созревание бояд аҳамият бидиҳанд ки ҳамин узи мардонагӣ писари ма калон шуда истодааст ё ки нашуда истодааст, мояҳошон. Агар не, бояд ба духтур уролог, андролог муроҷиат кунанд детский, чтобы муайян кунанд. Норасои тестостерон метавонад ба хурдшавии мардонагӣ оварда расонад. Агар ин чиз бошад, тогда духтуро диагностика мекунанд, гелҳои тестостерон ҳастанд ки меснад дар гирди мардонагӣ, мешаке ки дарознокии мардонагӣ чӣ мекунад. Дирӯз пеш Бахтиёрҷон ба назди ман як бемор овард, бемор 23 сол дорад, оиладор набуд ба фикрам. Оиладор набуд, пешаи зангирӣ омадагӣ аст. Ман гуфтам поёнку бинем, мардонагиш ним қадар аст. тухмоша умуман палпировать карда намешавад. Ҳамин чиза агар падару модаршон дар кӯдакишон аҳамият медонанд ки чӯ тами писари ман мардонагиш дароз нашидааст, чӣ ба тухмош майдай, бекува мера духтур да барам чӣ гап бошад? Агар ҳамон вақт тавбат мекарданд, уколои тестостерона ёки гелҳои тестостерона истифода мебурданд, мардонагиш бигзор ки понятно уже ай визуально маълум буд ки вай какие-то генетические отклонения дорад, оянда фарзанддор намешавад, 100% фарзандор намешавад, лекин ҳамчун мардак мардонагиш ҳаёти ҷинсиш хуб мешид, худро ҳамчун мардак ҳис мекард, синош қадар ба монанди занҳо, телосложениаш ба монанди занҳо, лекин ҳамра ҳамчун мардак метавонистанд падару модараш тавбат кунанд, чтобы бақувват шавад, мардонагиш калон шавад, чтобы сифати зиндагиаш хуб шавад. Ҳамин чизро бояд мо гап занем. Як нуқтаи бениҳоят муҳим дӯстони азиз, як мавзӯи бисёр муҳим дар мавзӯи ҳамин калон кардани узи мардона, аз нодонии ҳамин беморӣ истифода мебаранд. Дар сайтҳои интернетӣ бисёр рекламаҳо ҳастанд, баъзе гелҳоро реклама мекунанд. Як навор барои ман равон кардан, як мардуми бародари тоҷики худамон аст, ришаш бениҳоят дароз аст ва бисёртар мутаассифона аз ин чизи динӣ истифода мекунанд ва баъдан мегӯяд ки ака ҳамин фалони як моеъро нишон метиҳад, мегӯяд ҳамин агар шумо истифода баред, гарантия метиҳам, мегӯяд ки мардонагии шумо 5 сантиметр калон мешавад, 3 сантиметр калон мешавад. Як чизи муҳим аст дӯстони азиз, ки аз омадишиди ҳамин одамизод ҳама вақт кӯшиш мекард ки мардонагиша калон кунад. Шоҳҳои замони қадима, одамони замони қадима аз ҳар чиз истифода мебурданд. Агар мо нақл кунем, бовар кунед, ак ханда мемуред, аз асал истифода мекарданд, аз ахлоти крокодил истифода мекарданд, аз пӯсти ҳар чизо истифода мекарданд барои калон кардани узи мардона, лекин кӯмак намекунад ин чизо. дӯстони ягон намуд дорое ки реклама мекунанд барои шумо тавсия наметиҳем, оно кӯмак намекунанд, дурӯғ аст, пулатона просто дар ҳаво мепарад. Гантел чӣ? Гантел як аз гантели баста кашол карда. Ҳамин усул дар замони пеш дар Хитой ҳар давлатҳо методикаи худашон доштанд барои калон кардани узи мардона. Дар Хитой як вай аст, бояд ки бадани худро яъне ян мегуфтанд, ян барқарор мекардеду ба ҳатман бояд аз гир истифода мекарданд, ҳамон вазнои калон дар рӯзи мардонагӣ мебастанд, 2 кило 3 кило мебастанд ва мегаштанд ва баъдан оқибат ба чӣ оварда мерасонд? албатта ҷароҳат бардоштани узи мардона ва умуман баъдан ба эректилная дисфунксия ва дигар мушкилӣ оварда мерасонад. Дар давлатҳои худамон, дар давлатҳои араб ҳиҷома мекарданд ки ин чиз умуман кӯмак намекунад дӯстони азиз барои калон кардани узи мардона. баъдан як нақли ҷолиб аст, мехостам ба ҳамин чиз мавзӯъро боз давом диҳем. Як ба қавли анекдот аст, мегӯяд ки як мардро
аз узи мардонагиаш оиди асал мехоҳам нақл кунам. Бисёриҳо асал хато мешаканд. Баъдан ман дар як навор гуфтагӣ ҳастам ки асал дӯстони азиз узи мардонагӣ шуморо калон намекунад, лекин занбур мекунад. Мегӯяд ки мардонагиашро яъне занбур мегазад ва баъдан дар варам мекунад, калон мешавад. занаш мебинад ки шавараш аз об кашидааст, ҳаҷман яъне варам дорад, бо дард карда истодад. Баъд шавараша гирифта назди уролог мебарад, мегӯяд ки духтур, мегӯяд ҳамин шавари мана аз узи мардонагиаш занбур газид, аз шумо як хоҳиш мегӯяд, ҳамин дардаша гиреду варамаша не. ҳамин хиёлолату ҳаст, лекин аз ҳама хубияш ин аст ки дӯстони азиз, агар шумо бо як нафар зиндагӣ кунед, яъне ҳамсари ҳалолӣ дошта бошед, 99% занҳо ягон мушкилӣ яъне барои шумо намегӯянд ки ман розӣ ҳастам ё ки нестам. Агар бошад шумо эректильная дисфунксия надошта бошед, варание, эякуляция надошта бошед, яъне тестовонкунӣ набошад ва заифӣ набошад, 99% занҳо аз шумо розӣ мешавад. Агар ягон зани бероҳа набошад, бо занҳои бегуна мо тавсия намекунем. Чтоб сравнение набошад. Бале, сравнение. Яке аз мушкили ҳамин аст. Дигар дорӯе ки дороам нагем мешавад дар нохунак дору гем барои калон кардани узи мардона бисёри бад машҳур аст. Ман дар ҳатто навор кардагӣ ҳастам. Боз дар Азон, Wildberries дигар ҷо мефурӯшанд, озод мефурӯшанд бо нархҳои бениҳоят гарон. ин титангел аст ва ҳатто ҳамон истеҳсолкунандааш ваъда медиҳад ки узи мардона чанд қадар калон мешавад. ҳамин хеле беморро ба шумо дар муроҷиат мекунанд, мегӯянд бале будан хеле беморро будан, мегуфтам мо доктор ҳамин чиза истифода бурдем, ягон чи ёрдам накард, мегӯям хубтон мекунам, пули зиёдӣ доред, рафтед харидед, ягон гел чизо ёрдам намекунам. Бале, фақат дар як ҳолат мо дар Сербия будем, бояд бошад, дар Румуния вақте будем, дар бораи як гел гап задем, Андрактим гел, истеҳсоли Фаронса аст. Он метавонад узи мардонро калон кунад фақат дар кӯдакон, ҳамонам бо мақсади, бале, бо мақсади ҷарроҳӣ кардани бемории гипоспадия ё ки ягон мушкили дигар. вақте узи мардонаи кӯдак бениҳоят хурд аст, ҷарроҳӣ кардан мушкил аст, оно гела мекунанд, камтар калон мешавад то ин ки ҷарроҳӣ карда шавад. Масъалаи микропенис гап зада истода будем ва ки размери мардонагӣ дар розиш ғавсиш понятно, ки дар розиш бисёр беморҳо мебиёнд, мисол шикамашон калон аст, равғане ки пеши ҳамин лонаи кости зиёд аст, мегӯянд ки доктор аввал мардонагим дар розиш соз буд, ози аҳамият додам, хурд шуда истодааст. вай аз сабаби ҳамун равған аст. Агар мо ҳамун равғана қафоки кунем, аз основания ҳамун устухонро ёбем, ҳамун мардонагишон чӣ хел буд, ҳамин хел мондагӣ аст. беҳтарш ки вазни худро парк кунам. Бале, дар фарбеҳо дӯстони шахсони фарбе ҳастанд. Бале, баъд аз болои шикамам дидан дар назар майда. Як муаллим дошта мегуфт ки зеркальная болезнь, ҳамин хел нишаста будем, мегуфт ки ин гуна беморонро мо зеркальная болезнь мегӯем, ба ҳама бисёриҳо намефаҳмем барои чӣ. Баъдан мо мефаҳмидем, гуфтем устод шумо медонед дар бораи чӣ гап рафтаистод. Зеркальная болезнь яъне он аст ки шумо дар ҳақиқат зеркальная болезнь, ин болезнь Мюнхгаузена мегӯянд. вақте як бемор аст мегӯяд ки ман сарам дард мекунад, беморе ки Мюнхгаузен дорад мегӯяд ки ман дард мекунад, лекин дар тиб ин як шӯхӣ аст, ҳазл аст, мегӯяд ки зеркальная болезнь шумо узи мардонагии худро дигар намебинеду, фақат дар оина мебинед. хоб, барои ҳамин фарбеҳӣ чӣ чизо баъд нагуфта намонад, чӣ чизо кадом беморӣ ҳастанд ки узи мардонро кӯтоҳ мекунанд. ҳастанд беморие ки мегӯяд ки акай ман узи мардонагиам 12 буд, ҳоли чен мекунам ҳозир 9 шудааст, 8 шудааст. кадом бемориҳо хурд мекунанд ҳамин чиза? Бемории кавернозный фиброз мегӯянд, бемории пейранӣ. вақте ки ҳамун мардонагӣ да, ҳамун мисол мардонагӣ айдита кавернозный тела иборат аст, гирди ҳамуда белочная оболочка. ҳамун белочная оболочкаст фиброз мегирад. вақте ки фиброз гирифт, камтар хел мекаша як тараф, мисол да, хел кажила мешавад, сахтӣ пайдо мешавад. ҳамин бемор мегӯяд ки доктор ман мардонагӣ меқам як ҷошда сахтӣ аст, лекин баъд противоположной сторони камтар кашидагӣ аст. Да, мисоле ки ҳамин тараф камтар кашидагӣ аст. дар ин ҳолат ҳамун фиброз мешавад, мардонагиро майда мекунад. ин чизам кори ҳал шуд, ёфтагӣ ҳастем дар клиникаи Евромед. чӣ хеле ки шумо медонед, дирӯз ҳам хеле бемории пейранӣ буд, ҳам мардонагӣ каж буд, майда шидагӣ буд, ҳам сахт намешуд. хеле бемор ҳам протез мегузорӣ, агар эрексияш хуб бошад, мо ҳамун сахтиро оҳистак метарашем, мегирем, дар ҷош аллотрансплантат мегӯянд, ҳамонро хеле мечаспонем. хуб, мардонагиш мисол агар ихел буд, мисол фиброзный бляшка, хеле шув ростш мекунем, рост мешавад, вале ҳам эрексия худаш пеш аз операция чӣ хел буд, ҳам хел мемонад. вақте ки эрексия нест, ҳам фиброз аст, мо ҳам бляшкаро мегирему, даже бляшкаро метавонем нагирем, дар дохили ҳамун мардонагии протеза мегузорем, росташ мекунад, ҳам дарознакишиам хуб мешаваду, ҳам эрексияам хуб мешавад. бемори перони узи мардонагиро майда мекунанд, фарбеҳӣ, метаболический синдром, ба хотире ки дарун медорад ва инчунин тестостерон паст мешавад
ва як чиз дигар аст ҳам хароб аст ягон перонӣ надорад шахсоне ҳастанд ки муддати тӯлонӣ аз эректильная дисфунксия азият мекашанд дар ин ҳолат ҳам хурд мешавад ба хотире ки байни ҳамун камераҳои гӯем кавернозни тела дар дохилаш ҳам пишеристи ваё яъне ки ҳам фосилаҳо хурд шудан мегирад вай мисли губка за счёт эрекция мешавад за счёт ки хун мебиёд вай мисли губка растягивается мисол губкае ки мачалкаи мошин мешавад ҳамеат аввал қок бошад майдакай вақте ки овуч мекунад хеле даҳм мекунад кавер дохили мардонагӣ ҳамин хел аст мисли ҳамин губка аст вақте ки хун омад мардонагӣ таранг мешавад пур мешавад хун таранг мешавад ҳамин аз ҳамин ҳисоб ғайр аз бемории перонӣ ҳастанд врождённые искривления мардонагӣ модарзод каҷ будани мардонагӣ мебиёд ҳангоми таранг буданаш мегӯем додарҷон бародар бемор муҳтарам шумо бояд ҳангоми фаъол бурданаш аз чор тарафаш сурат гиред вай сурат мегирад мардонагиш фаъол аст лекин хеле каҷ аст ин хеле дар назараш медояд ки мардонагиш кӯтоҳ аст ягона роҳи ҳалли ин беморӣ ҷарроҳӣ аст аппликатсия белочной оболочки по несбиту аст ва дигар модификатсиё ҳастанд мо метавонем ки ҳамин мардонагиро идеально рост кунем якчанд даҳо кейсҳо ҳаст дар телефон бо нишонтон метавонам ҳастанд аппликатсионная оболочка мегирам хеле ростш мекунем даже саракша камтар хеле мебардорем чтобы мисол дидагӣ бинад бигӯ какая красота духтури назд аст духтури назд бошад роҳи ҳаллаш ҳаст хоб акай марҷон қариб ки 99% ситуациёе ки связаны қатъи мардонагӣ проблемаи мардонагӣ дарозӣ ғафси каҷ буданаш нахестанаш мо дар клиника Евромед алҳамдулилло тавбат карда метавонем барои ҳамин касе ки подкасти моро гӯш мекунад смело метавонед ба клиникаи мо муроҷиат кунед мо ҳама вақт тайёр ҳастем барои кӯмак агар дар шумо дар ҳақиқат ҳамин кӯмак дар лозим бошад ин чиз бениҳоят муҳим аст ба хотире ки хоҳед нахоҳед ин гуна бемориё ки каҷи аст махсусан зиёд хай якҷоя ҷарроҳӣ кардаги ҳастем оно як ҳамчун комплекс пайдо мекунанд худашон боварияшон суст мешавад баъдан ба эректильная дисфунксия оварда мерасонад яъне ба заифӣ оварда мерасонад барои ҳамин лекин инам ба қавле на ҳама вақт ҷарроҳӣ кардан мумкин аст шарт нест баъзе ҳолатҳо масалан ҳамун кунҷи угл гӯем ки искривление яъне каҷиаш он қадар зиёди бад нест дар ҳаёташ ягон гӯем халал намерасонад мо дар ин ҳолатҳо ҷарроҳӣ наметавонем фақат дар ҳолате мекунем ки ба бемор яъне халал мерасонад ё ки дард мекунад ҳангоми алоқаи ҷинсӣ барои ҳамин ягон мушкил нест ҳар мушкиле ки доред дар системаи яъне таносул метавонед муроҷиат кунед ва охирон чизе ки ман мехостам ҳаминҷа гап занам кӯдакони худро дӯстони азиз аз ҳамун хурдӣ ҳатман ба назди духтурони кӯдакона ва урологони кӯдакона баред аз аввал бинед гармонҳояш чӣ хел аст мояаш дар ҷояш ҳаст ё ин ки нест ба хотире ки ҳолатҳое ҳастанд ки дар боло аз криптархизм дорад ва шумо дер мекунед ҳолатҳое ҳастанд ки баъди 6-солагӣ 5-солагӣ ё ин ки дертар ҷарроҳӣ мекунед баъд натиҷа наметиҳад оянда бенасл мешавад дигар мушкилиҳо мешавад фикр накунед ки ваз гудак аст ягон шикоят надорад намега ҷам дар намефаҳмад вай куҷо медонад гиподар бисёриҳое ки 20 чанд сола ҳастанд назди ман меояд мегӯяд ака ман нафгуфтам ҳамин чиза ман намефаҳмам ман гудакам бояд чи падару модар бояд контрол кунад хотя бы як солда ду бор ба ҳамин педиатр детский уролог баред як бор нишон ё худатонам бинед ки ягон мушкилӣ ҳаст ё нест моя дар ҷояш ҳаст нест агар ҳамин подозрение ба қавли ягон шубҳот пайдо шуд тез назди духтури урологи кӯдакона баред баъд як чиз дигар аҳамият додам акаю марҷон насиб бошад ҳафтаи оянда 3 беморӣ дорем барои фалопротезирования 2 нафар бемор аз ки Бахтиёрҷон аст якташ аз Хуршед бемории Бахтиёр ба нас замон дар ака бисёр бемориҳомон хеле гапҳоро мегӯянд бемории Бахтиёр ба нас замон омад гуфт доктор ҳамин мард як чиз дорад ҳамин чизаш мардонагиаш агар ҳамин чиз набошад занак ҳурматаш намекунад як коре кунед мара ёрдам кунед мисол барқарор кунед чтобы ман ҳурматма пайдо кунам дар пеши занак барои ҳамин чиз вақте ки ҳамин проблемаи мардонагӣ доред шумо хай фикри хитона мисол намекунед хай одамо чиқадр апатия доранд мегӯяд хай нашид мегардонад ки оилаш худаш мисол 45 солаи занаш 35 солаи 10 солаи да ёшай ваям ҳози зиндагӣ ҳамашай пеш аст ваям ҳавас дорад чӣ дорад баъд мегӯем ки нимекира занаш кин куҷо рафт чӣ хеле шид фикри хитон намекунед фикри оилатонам кунед биёд кӯмактон мекунем зиндагитон хуб мешавад сифати зиндагиро хуб кунед ба хотире ки як гап ҳаст дар байни ҳамин духтурон ва умуман ҳамин гап ба фикри ман дуруст аст одамизод аз оне ки 100 сол зиндагӣ мекунаду касалӣ зиндагӣ мекунад беҳтараш ки ҳамин 50 сол зиндагӣ кунад лекин солим зиндагӣ ягон мушкил набошад дӯстони азиз дар ин ҷо подкасти мо ба анҷом мерасад насиб бошад подкасти оянда дар мавзӯи тестамонкунӣ мешавад ва роҳҳои
ҳалли ин мушкилӣ. Мо кӯшиш мекунем дар подкаст албатта роҳҳоеро барои шумо фаҳмонем ки роҳҳои бедуру ҳастанд. Бисёр беморон ба ҳамин мушкили зиёди баъд барои мо муроҷиат мекунанд ва рӯзҳои наздик мо вебинарам мекунем дар ин мавзӯъ. Дар ин ҷо мавзӯъ ба анҷом мерасад. Подкаст ба фикри ман бениҳоят ҷолиб гузашт. Ҳар саволе дошта бошед дар ҳамин мавзӯи калон кардан ё ин ки ҳар мавзӯе ки набошад дӯстони азиз ба соҳаи мо алоқаманд бошад, дар зери ҳамин навор нависед. Навори бениҳоят хуб аст. ҳатман ба дӯстоне ки барои шумо наздик аст наворро равон кунед ва наворро дастгирӣ кунед. Фақат чӣ хел дастгирӣ мекунед? Лайк мегузореду комментария мекунед. Ягон фикри худро менависед. Ин сабаб мешавад фикри шумо барои мо муҳим аст. Бале. Ва худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр. саломат бошед. раматикам.